салом тамошобинони азиз, имрӯз мо пурсиш мегузаронем ва аз падару модароне ки фарзандашон дар синни наврасӣ ҳастанд, аз онҳо мепурсем ки онҳо оё мегузоранд ки фарзандонашон интернет истифода баранд ва оё медонанд ки фарзандони онҳо аз интернет чӣ тамошо мекунанд. Рафтем. Ассалом. шумо кӯдак ё набераое доред ки дорем. Телефон истифода мекунанд? Мекунам. Телефони худамам мекунам. Интернетам истифода О, мекунанд? да. Телефон интернетам истифода намекунанд? мекунам, ну а телефони ман мекунам вақти дар кори ягон дарс, ягон чи дар корш. Да, конечно. шибане ӯ қафо мезана агар надошт. Истифода мебарам. агар тарзи дурустиш боша, агар тарзи нодурустиш боша, албатта ба ҷои фоида овардан зарар меорад. Не, агар ба шарте ки ба манфиат дуруст истифода бурда бош, тавонан мумкин, а дар асл наврасу мумкин нет. Насчет учебы, по поводу учебы я только за, это нужная вещь. Во всем остальном я против, потому что большинство своего времени они проводят только в этих гаджетах, телефонах. Нет, он, в принципе, сидел на интернете, с интернетом по телефону. шумо ҳозир медонед ки фарзандатон чӣ тамошо мекунад дар интернет? медонам. Знаю, что смотрит, всякие игры играет в основном. акваё ҳеҷ вақт чизҳои дар кори тамошо намекунанд. як чизҳои тамошо мекунанд ки мавқеи ҷаҳонӣ дошта бошад, ба ҳамо психологияи кӯдак рост биёяд. Чизеро тамошо мекунад ки умуман дар онҳо лозим нест. Он смотрит мультики, да, мы следим за этим. Только Игры играет, да. Про роботов, вот такое все. Я подписана на многих аккаунты в ВК, в Инстаграме и подсматриваю. Значит, вы контролируете их? Да. ҳама ҳар хел, лекин ҳозир асосан ҳам бисёриҳо бозӣ мекунанд. Онлайн бозӣ мекунанд. Барои ҳамин хонданошонам суст. Сони шаба иҳон хоб намерад. Барои ҳам интернет шуда, барои ҳам бозӣ шуда. фикри шумо чи аст амин бар вақт истифода бурдани интернет, ин телефон як чизи нодуруст аст. ҳамаро бера мезанад. ҳаст маълумотое ки лозимӣ аст интернетда, бисёр маълумотҳо лозимия дар кория. Конечно, дар кор айне ки бо интернет омадан доступшон додӣ, бо бисёр чизои нолозим ҳам ҳаст. барои он ки вака барои мачхе бугум намеша интернет медара гап чапш бисёр. агар инҳон аз рӯи қоидаи одоб маданият истифода баранд, агар мумкин, лекин азбаски ҳама чиз иҷозат дода шудагӣ, интернет ба ҳама шӯрои кушод шудагӣ, ин мумкин не. Барои ин ки ба ҳон нолозима чизоям информатсияам мегиранд. раҳмати калон шумо, рӯзи хуш. раҳмат шумо биям.